Ассаламу алейкум ва рахматуллохи ва баракатуh. Бародарони азиз, бародарои муҳоҷир, ҳамату бародарон медунед ки ин бародарои муҳоҷир дар граниси Қазоқ Россия ҳастанд. Зинда ва сарбаланд шуд бародарое ки ин хайр карданд, аз шаҳри Самара сеюм база ташкил карданд. кӯмаки хушакгузорона ош, ов, нун, меваву чева, нӯши неъмат барои бародаро имрӯз 7-05-2024 аст. бародари муҳоҷир барои бародароишу кӯмак карданд. Зинда боше. Худованд сафи хайркуна зиёд куна, ҳамеша дӯст куна. ин бародарое ки 350 нафар муҳоҷир аст дар ҳамин граниси Қазоқ Россия. иншоаллоҳ ки хуб мешаванд, ҳамашу бо мегзаранд ба граниса, ба ҷои худ мегзаранд. ин бародаро хелаше дар азоб ҳастанд. ҳамиҷа дӯстони азиз кӯмак кардан ин бародарора. иншоаллоҳ ки ин видеоро мебинанд, дигариот метунед кӯмак кунед, беҳтар мешава. инҷа магазин нест, рости гап на кишнаву ташна ҳастанд. ташкил кардан аз сеюм база шаҳри Самара ошани гирифтан, короче ҳама чизошва хои давӣ. ин таксиое ки мебине иёрани дар хизматанд, повурани гирифтан бурдан тақсим кардан. инми ошу, нуну, овод, ҳамашва меваву чевара бурдан. зинда боше, беҳтарин худованд ҳамата нигаҳдор бошад. худованд ҳамита сафи хайркуна зиёд гардуна, беҳтарин кор кунанд. иншоаллоҳ ки ин хайрои кайгишу дар ӯ динёни дар ин динёни иншоаллоҳ ки худованд қабулш мекунад. зинда ва сарбаланд боше. худованд сафи хайркуна зиёд гардуна. ин бародароне барвақта айҷа иншоаллоҳ ки бибироянд ба пеши падару модару ҷои коршава бираванд. худованд нигаҳдор, зинда ва сарбаланд боше. худо ҳофиз. ҳазрати мавлаи ҳамин бародар акҷо мешавад. бародар, ман ин бародар ай душанбе хизмат кард, повар будааст. худоро шукр, ман оша расонд. инҷа бояд 10-12 порсияга ош мондагӣ ай. мана акаи хушбахт ай талияти ай, рекетои талияти ваям дар хизмат ай. ҳоли мевагаи худаш тақсим кард. мана фарҳоҷон, мана рекетои Самара, мана инҷа хоб будем. мана ҳамаш расид бе ягон кам будем. мардум миннатдори худа баён карданд. алҳамдулилла домло барақи мардум мусофиркашо, барақи мусофира дуои хайр кунед. аллоҳ таъоло дар пай шумо нигоҳ дорад. шумо на самчон хуб ҳаматин дӯстед. ина бародаро иншоаллоҳ то қадри имкон дастгири ҳайре ки шумо ҳамҷада мардума тақсим кардошам. наис ҳамна тақсим кун. шумо шустаги ҳамҷа ин бародаро ҳам оба тақсим кунед, дига тақсим кунем бародаро. خير